дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ғайридавлатии Паймон бахшида ба 75-солагии Созмони Милали Муттаҳид бо хонандагони синфҳои болои семинари иттилоотӣ гузаронида шуд. Дар чорабайни оид ба кай ташкил шудани ин созмон барнома ва вазифаҳои ин созмони байналмилалӣ маълумот дода шуд. ҳадафҳои фаъолияти Тоҷикистон дар самти рушди устувор до соли 2030 унвони мавзӯе буд ки маъруза гардид. Таъкид гардид ки барҳам додани камбизоатӣ, гуруснагӣ, саломатӣ ва некӯаҳволӣ яке аз ҳадафҳои асосии ин ташкилоти бонуфуз маҳсуб меёбад. маърифати баланд, баробари гендерӣ, оби тоза ва беҳдошт, коҳиш додани нобаробарӣ дар ҷамъият ин яке қисматҳои ҳадафҳои стратегии рушди устувор ба ҳисоб меравад. Вот что я хочу сказать. Вот это 17 целей, и каждая цель имеет свои подпункты. давоми як моҳ аст ки дар донишгоҳҳои олӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаву литсейҳои шаҳри Хуҷанд маъракаи иттилоотӣ гузаронида шуда истодааст. бояд гуфт ки Тоҷикистон низ дар байни 192 кишварҳои олам аъзои ин созмон буда 2 марти соли 1992 ба узвивияти созмон даромад. мақсади гузарондани семинари маълумотдеҳиро намояндагони ин ташкилот дар маҳаллигардонии ҳадафҳои рушди устувор, мониторинг ва арзёбии дастовардҳои стратегии миллии рушд арзёбӣ намуданд. маъракаи иттилоотӣ бахшида ба 75-солагии Созмони Милали Муттаҳид бо дастгирии барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон амалӣ гардида истодааст. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.